салом алейкум дустони азиз, хуш омадед ба канали мо. аз ҳамаи шумо этиромона хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед. зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. агар шумо дар канали мо обуна шуда бошед, дар видео лайк монда бошед, мо оғоз мекунем видеои имрӯзара. ба ҳамаи мо маълум аст ки фарду аниқтараш 15 сентябр варзишгари тоҷик Мухаммад Наимов ки рекордаш 5-0 мебошад бо варзишгари Амрикои Коллин Англин ки рекордаш 7-1 аст дар шаҳри Лас Вегаси Амрико дар турнири Дана Whites Conterden Series муҳориба хоҳад кард. бояд гуфт ки ғолиби ин мусобиқа имконият дорад бо созмони UFC созишнома бибандад.Яъне Дана Увайт ки президенти UFC аст дар ин мусобиқа маҳорати варзишгаронро дида беҳтаринҳоро интихоб мекунад ва ба организатсияи машҳури ҷаҳон UFC рохат медиҳад. агар дар ин муҳориба Мухаммад Наимов ғолиб шавад, аввалин варзишгари тоҷик дар ин организатсияи машҳури ҷаҳон UFC баромад хоҳад кард. дӯстони азиз, биёед якҷоя дар ҳаққи ин варзишгари тоҷик дуо мекунем то ин ки дар ин мусобиқа ғолиб бояд. зеро ин на танҳо муваффақият барои Мухаммад Наимов хоҳад шуд, инчунин обрӯи миллати тоҷик дар назди дигар давлатҳо боз ҳам баландтар хоҳад шуд. мо аз Мухаммад Наимов умеди калон дорем ва умедворем ки дар ин мусобиқа ғолиб хоҳад шуд. имрӯз вазнкашии онҳо бо муваффақият паси сар шуд. барои нафароне ки мехостанд фаҳманд ин мусобиқа кай ва соати чанд мешавад. дӯстони азиз, ин турнир соати 5 саҳар ба вақти шаҳри Душанбе ва соати 3 шаб ба вақти Москва барпо хоҳад шуд. тамошои ин турнирро шумо танҳо метавонед пулакӣ дар сомонаҳои интернетӣ тамошо намоед. агар ки мо силкаи бепули ин турнирро ёфтем, ҳатман дар сообществои канали худ поделитса хоҳем кард. барои ҳамин дар канали мо обуна шавед ва колокольчика зер кунед, то ин ки агар мо силкаи бепули ин турнирро ёфтем, ҳатман поделитса мекунем ва шумо дида тонед. ҳозир бошад мо видеои рӯбарӯ ва вазнкашии Мухаммад Наимовро пешкаши шумо менамоем ва бо ҳамин хайру хуш мекунем.